миллати кӯҳанбунёди моро дар гузаштаву имрӯз пеш аз ҳама бо санъату ҳунар ва фарҳанги оламгираш мешиносанд. Театри миллии тоҷик низ тавонист дар ин росто тӯли фаъолияти 91-солааш ба дастовардҳои бузург ноил гардида, дар самти муаррифии тамаддуну маданияти миллӣ мақоми хосаеро ишғол намояд. Бо ин мақсад санаи 7 ноябри соли равон дар муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ифтихори 120-солагии бунёдгузор ва ислоҳотгари театри касбии тоҷик Ҳомид Маҳмудов ва рӯзи театри тоҷик намоиши ҷумҳуриявӣ таҳти унвони «Театр, таърих ва замони ҳозира» ифтитоҳ гардид. дар намоиши театр таърих ва замони имрӯза аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон 73 адад экспонатҳои нодир ба намоиш бароварда шуданд. аз ҷумлаи мусаввараҳо, диплому сипосномаҳо, китобҳои соҳавӣ, ҳамзамон ашёҳои дигар ба намоиш гузошта шуданд, ки онҳо таърихи театри тоҷик, рушди онро ва саҳми боризи театри тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ менамоянд. албатта чорабинии имрӯзаи мо, ки ба 120-солагии бунёдгузори театри касбии тоҷик Ҳомид Маҳмудов бахшида шудааст, бузургдошти санаҳои муҳими таърихии ҷиҳати баргузор намудани солрӯзи фарзандони бароманди миллати тоҷик мебошад. дар намоиш аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон 73 адад экспонат аз қабили мусаввараҳо, диплому сипосномаҳо, ифтихорномаҳои фахрӣ, ҷоизаҳо, мукофотҳои давлатӣ, аксҳо ва китобҳои соҳавӣ пешниҳод шуданд, ки таърихи рушди театри тоҷик, саҳми боризи ҳунармандони театрро дар арсаи ҳунари миллии тоҷикон ва тамаддуни ҷаҳонӣ нишон медиҳад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун эҳёгари фарҳанги миллӣ дар намоиш муаррифӣ шуда, аксҳои пешвои миллат бо ҳунармандони театри тоҷик ҳамзамон зимни тамошои саҳнаҳои театркунонидашуда ба намоиш гузошта шуданд. дар қисми дигари намоиш фаъолияти пурсамари бунёдгузор ва ислоҳотгари театри касбии тоҷик Ҳомид Маҳмудов инъикос гашта, дар аксҳо рафти муҳокима ва таҳияи намоишномаҳои Ромео ва Ҷулиеттаи Уильям Шекспир соли 1938, намоишномаи Рустам ва Суҳроб соли 1942 пешниҳод шудааст. ҳамзамон якчанд экспонат, дастгоҳи аккосӣ, радио, мошинаи чопкунӣ, фитаҳои гуногун ва коллексияи хона-осорхонаи Ҳомид Маҳмудов пешниҳоди тамошобинон шуданд. ҳамчунин дар намоиш аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон 9 адад мусаввараҳои рассомони машҳур, ки симои ҳунармандони тоҷикро ҳангоми иҷрои нақшҳои гуногун офариданд, пешниҳоди тамошобинон гардиданд. дар қисмате аз намоиш диплому сипосномаҳо ва ифтихорномаҳои фахрӣ, шаҳодатномаҳо, ҷоиза ва мукофотҳои давлатӣ, албому рӯзномаҳо ва барқияҳои табрикотӣ мансуб ба ҳунармандони машҳури театри тоҷик Муҳаммадҷон Қосимов, Асли Бурҳонов, Зоҳир Дусматов, Абдулхайр Қосимов, Майрам Исоева, Нуқра Раҳматова, Лутфия Зоҳидова, Ато Муҳаммадҷонов, Шоиста Муллоҷонова, Барно Аҳмедова пешниҳод шуданд, ки ҳамагӣ аҳамияти таърихӣ ва тарбиявӣ дошта, аз фаъолият ва дастовардҳои эҷодии ин ҳунармандони касбии театр қисса мекунанд. Ҳомид Маҳмудов яке аз шахсиятҳое аст, ки дар ташкили аввалин театрҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, аввалин дастаҳои ҳунарӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон нақши хеле бориз дорад ва бевосита инро асосгузори театри касбии тоҷик низ унвон менамоянд, чунки ӯ бештари ҳунармандонро аз шаҳрҳои Бухоро, Самарқанд ба шаҳри Душанбе ҷалб менамояд ва ҳамзамон аввалин намоише, ки соли 1929 ба намоиш гузошта мешавад, ин 7 ноябр буд. Ба ҳамин хотир мо ин санаро ҳамчун санаи театри тоҷик ҳамасола таҷлил менамоем ва ин ҷавони 29 сола, ки аз Бухоро ба шаҳри Душанбе даъват карда мешавад, тавонист, ки як мактаби бузургро ба миён гузорад ва чеҳраҳои гуногуни ҳунарро тарбия намояд. Фаъолияти Ҳомид Маҳмудов дар рушд ва таъсиси театри тоҷик ва таъсиси дастаҳои ҳунарӣ ва таъсиси театрҳои нав дар қалъамроҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хеле бориз мебошад. ҳамзамон баъд аз ифтитоҳи намоиши мазкур дар толори маҷлисгоҳи ошёнаи сеюми осорхонаи миллии Тоҷикистон, конференсияи байналмилалии илмӣ таҳти унвони «Хориқаи Ҳомид Маҳмудов дар бунёд ва пешрафти театри миллии Тоҷикистон» баргузор гардид, ки дар он масоили мубрами илмӣ консептуалӣ баррасӣ гардиданд. дар намоиш ва конферонси мазкур президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, муовини аввали вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Назариён Обид, муовини аввали директори
директори осорхонаи миллии Тоҷикистон Иброҳимзода Зафаршоҳ ва дигар зиёёну драматургон иштирок ва суханронӣ намуданд. Бинандагони азиз, бояд гуфт ки намоиши театр таърих ва замони ҳозира то санаи 21 ноябри соли равон дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ идома меёбад ва шумо метавонед аз китобу дипломҳо ва расму нигораҳои бозгӯйкунандаи таърихи театри миллии тоҷик баҳра баред.